ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Пеш аз оғози навор дӯстон, шумо ва аҳли хонадонатонро ба муносибати фарорасии Иди Фитр табрику муборакбод мегӯем. Аз Худованди мутаол ба шумо пеш аз ҳама имони комил ва дилу софи холӣ аз гуноҳҳо, саломатӣ, умри дарозу пурбаракат, хонадони ободро таманно дорем. Бигзор ки дар ин рӯзи саид ҳамаи умеду орзуҳои неки шумо ҷомаи амал ид муборак дӯстон. Мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес гуфт ки Ҳабиб Нурмагомедов тарафҳои суст дошт. Ислам Махачев бошад дар ҳама мавқеъ бақувват аст. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Ман ҳолу ҳам Ҳабибро аз ҳама беҳтарин мешуморам, аммо Ислам аз ҳамаи ҷангварони вазни сабук дида корҳои зиёд карда метавонад. Ӯ дар замин хуб аст, дар бросок хуб аст, ӯ дар зарбазанӣ бо пойҳо хуб аст ва ӯ дар мушзанӣ хуб аст. Ӯ зеҳни ҷангӣ беҳтарин дорад ва ӯ ҳамаи корро карда метавонад. Барои ҷангвари бузург будан ӯ ҳамаи малакаҳоро дорад. Ҳабиб тарафҳои суст дорад. Ӯ дар зарбазанӣ бо пойҳо на он қадар хуб аст ва ӯ ҳимояи хуб надорад. Ҳабиб дар он беҳтарин аст ки рақибро ба замин афтонида дар он ҷо ӯро идора мекунад. Дар ин кор ягон кас бо ӯ баробар шуда наметавонад. Ӯ дар ин кор беҳтарин аст. Аммо ман ягон вақт ягон ҷангвареро дидагӣ нестам ки ба монанди Ислам ин қадар малакаҳои зиёд дошта бошад, гуфтааст Мендес. Бояд гуфт ки Ҳабиб Нурмагомедов дар UFC 13 муҳориба гузаронида дар ҳамааш пирӯз шудааст. Ислам Махачев бошад дар UFC 17 муҳориба гузаронидааст ки 1 бох ва 16 ғалаба дорад. дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Топови ҷангвари вазни сабук UFC Чарлз Оливейра ба чемпиони пешинаи вазни ним сабук UFC Илия Топурия ҷавоб дод. Ман дар UFC аллакай 15 сол шуд ки баромад мекунам ва ягон вақт ягон касро пас задагӣ нестам. Мутаассифона бисёри вақт журналистон маълумотро дигар гуна мерасонанд. Аз ҳамин сабаб намедонам ки ӯ суханҳои маро дуруст фаҳмид ё ин ки қасдан ин корро карда истодааст то ин ки соҳиби муҳориба бо ман шавад. Фикр мекунам ки суханони ӯ ноэҳтиромона буданд. Ман нисбати Топурия ягон бадбинӣ надорам. Вақте ки мо бо ӯ дар Австралия вохӯрдем, ман дидам ки ӯ шахси калон бо қалби калон аст. Аммо суханҳое ки ӯ нисбати ман гуфт на он дар хуб буданд. Лекин ман мефаҳмам ки ин як ҳиссаи бозӣ аст. Ҳатто нигоҳ нокарда ба он суханҳои гуфтаи ӯ, ман Топурияро эҳтиром мекунам. Лекин фикр мекунам ки вақти бо ӯ ҷангидан ҳоло наомадааст. Ман дар пойгаи унвониям ва ӯ дар пеши ман истодагӣ нест. Дар пеши ман танҳо Ислам Махачев аст. Ана бо ки мо ҷангидан мехоҳам, гуфтааст Оливейра. Хотиррасон мекунам ки чанд рӯз пеш Топурия ба Оливейра муроҷиат карда гуфт ки Чарлз, ту бояд ки хаб кунӣ. Ту 10 мағлубият дорӣ, 5 то бо тариқи нокаут, 4 то бо тариқи сабмишн ва 1 тои дигар бо қарори доваро. Ту довталабӣ, ман бошум чемпионум. Ман барои чизеро талаб кардан омадагӣ нестам. Ман дар ин ҷо фармон медиҳам, навишта буд Топурия. Ва чӣ гуна ки мебинем дӯстон, Оливейра ба ӯ бо эҳтиромона ҷавоб дод. дӯстон, чӣ гуна ки аз наворҳои гузаштаи мо медонед, варзигари тоҷик ҷангвари вазни ним сабуки UFC Муҳаммад Наимов ба рақиби пешинаи худ Натаниэл Вуд ҷавоб дода гуфт ки дигар номи маро нагир, вагарна бо ту вохӯрда ба ту шапалоқ мезанам. Ана шаби гузашта бошад Натаниэл Вуд чунин суханҳо навишт. ба ман дар кор нест марде ки дар назди клавиатура нишаста дар назди номи ман рақам мемонад. Нишон дода ки ба фикри ӯ ман бояд ки дар рейтинг дар куҷо қарор дошта бошам. Ман медонам ки чӣ қадар ман хубам, навиштааст Вуд. Ва дӯстон, бо эҳтимоли калон ин суханҳои Натаниэл Вуд ба Муҳаммад Наимов дахл доранд ва чӣ гуна ки мебинем бадбинӣ байни онҳо рӯз аз рӯз зиёд шуда истодааст. Худи шумо дӯстон реванши онҳоро дидан мехостед ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонобуду сарбаланд бошед.